Салом. Агар шумо телефонатонро дар ягон ҷо монед, ҳатман бародаратон, хоҳаратон ё дӯстҳоятон телефонатонро пинҳонӣ гирифта, онро барои кушодан ҳаракат мекунанд. Як барномае ҳаст, ки агар пароли телефонро хато зананд, он гоҳ онҳоро акс мегиранд ва шумо зуд мефаҳмед, ки телефони шуморо кӣ гирифтааст. Инак ин барномаи чашми саём мебошад, ки ссилкаи барномаро ман дар комментария мегузорам, шумо онро гирифта ройгон истифода баред. Барои истифода кардани барномаи чашми саём шумо бояд як функсияи болоиро пайваст кунед ва баъд аз оне ки ба фотолог медароед, дар ин ҷо дида метавонед, ки телефони шуморо кӣ мехост кушояд. Ин буд барномаи ҳимояи маълумотҳои шумо. Агар шумо мегабайтҳо, дақиқаҳо, смсҳо ва детализатсияи телефони худро назорат кардан хоҳед, пас шумо барномаи MyCell-ро ба худ гиред. Дар барномаи MyCell шумо метавонед маблағҳои ман, яъне маблағҳои худатонро метавонед ба куҷо сарф карда дидан, аз хизматрасониҳо кадомаш фаъол ва кадомаш дастрас мебошад, тарофаи ман, тарофае ки ба шумо пайваст аст ва кадомаш ба шумо дастрас аст ва инчунин мегабайтҳо, дақиқаҳо, смсҳоро дида метавонед ва албатта детализатсияро гирифта шумо метавонед фаҳмед, ки ба куҷо шумо кай чӣ сарф будед. барномаи MyCell ҳақиқатан қулай ва дастрас мебошад ва ҳоҷати телефон кардан ба операторон нест. Ягон мушкиле шуд, медароед ва кори худро ҳал мекунед. Линкашро ман дар комментария мегузорам, онро шумо ройгон гирифта ба телефонатон пайваст кунед. Бо шумо будам ман Хусрав. Ин барномаи Матрица. Хай.